тамошобинони гиромии телевизиони Баҳористон. тавре ки шумо мушоҳида мекунед, мо дар лабораторияи барномаи таҷриба ҳузур дорем ва имрӯз ман беназир омодаам ба шумо як таҷрибаи хеле ҷолибро нишон бидиҳам. бачаҳои азиз, ин таҷриба як таҷрибаи хеле соддаи физикӣ аст ва мо онро бо шам, гугирд, сӯзан, ду зарф ва як зарфи калонтар иҷро мекунем. тамошобинони азиз, дар ҳар як барнома ман кӯшиш мекунам ки ба шумо таҷрибаҳои гуногуни ҳам физикӣ ва ҳам химиявиро нишон бидиҳам, зеро иҷро кардани таҷрибаҳо ҳам савияи дониши шуморо баланд мекунад ва ҳам шавқу завқи шуморо ба илмҳои дақиқ ва иҷро кардани таҷрибаҳо бештар месозад. акнун бисёр мунтазир намешавем ва ба иҷрои ин таҷрибаи ҷолиб шурӯъ мекунем. дар аввал мо зарфро ба рӯи миз мегузорем. зарфи мо бояд зарфи калонтар бошад. ана акнун ду зарфро ба рӯи зарфи калонтар мегузорем. бачаҳои азиз, имрӯз ба мо зарфҳо на барои об рехтан дар дохили он лозим мешавад, балки барои нигоҳ доштани шамъҳо дар он. акнун инро як тараф мегузорем ва мо шамъро мегирем. тамошобинони азиз, мо дар ин таҷриба ана ҳамин хел шамъро истифода мебарем, то ки тарафи дигари шамъро низ равшан карда тавонем. акнун ба мо сӯзан лозим мешавад. вақте ки шумо сӯзанро истифода мебаред, ҳатман эҳтиёткор бошед, ё аз калонсолон хоҳиш кунед ки ба шумо кӯмак кунанд. мо чӣ кор мекунем? мо сӯзанро мегирем ва ба мобайни ана ҳамин шамъ меандозем. дар ин ҳолат шумо бояд хеле эҳтиёткор бошед, то ки шамъ нашиканад. эҳтиёткорона ана ҳамин ҷои таҷриба камтар мушкилтар аст. барои ҳамин шумо аз калонсолон хоҳиш кунед ки ба шумо кӯмак кунанд. ана бубинед бачаҳо, мо сӯзанро дар дохили шамъ андохтем. ана акнун ана ҳамин шамъро бо сӯзан дар рӯи зарфҳо мегузорем. ана бубинед бачаҳо, мо зарфҳоро мисли поя дар ин таҷриба истифода бурдем, то ки сӯзанро дар рӯи ин зарфҳо нигоҳ дорем. акнун мегузарем ба асоси таҷрибаамон. мо фақат гугирдро мегирем ва ана ҳамин шамъро равшан мекунем ва мебинем ки чӣ мешавад. бо диққат бошед. бачаҳои азиз, вақте ки шумо гугирдро истифода мебаред, ҳатман эҳтиёткор бошед. мо гугирдро равшан мекунем. ана бубинед бачаҳо, худ ба худ шамъ такон мехӯрад. бубинед, ин тараф ва он тараф мешавад. мо барои ҳамин ҳар ду тарафи шамъро равшан кардем. бачаҳои азиз, шумо намун сӯзанро дар хати мобайнии шамъ ҷо кунед. дар он ҳолат таҷрибаи мо мисли ҳозира хуб анҷом меёбад. ин таҷрибаи хеле ҷолиб аст. ва акнун биёед мефаҳмем ки барои чӣ шамъ ба боло ба поён меравад ва такон мехӯрад. вақте ки қатраи мум об шуда мерезад, ҳамон тараф сабук мешавад ва ба ҳамин хотир шамъ боло меравад ва тарафи дигар ки вазнинтар аст, ба поён тоб мехӯрад. ин тавозун оҳиста оҳиста суръати худро зиёд мекунад ва ҳаракати он тезтар мешавад. сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. дидед чӣ хел таҷрибаи осон ва ҷолиб аст. шумо метавонед ин таҷрибаро бо кӯмаки калонсолон иҷро кунед ва онро ба додару хоҳараконатон ва ҳатто ба муаллимонатон нишон бидиҳед. онҳо аз як таҷрибаи ёдгирифтаи шумо хеле хушҳол мешаванд. ва акнун ман низ бо шумо хайру хуш мекунам. то барномаи дигари таҷриба хуш бошед ва хомӯш кардани шамъро фаромӯш накунед. хайр.